Салом тамошобинон азиз, гоҳ-гоҳ ман аз беилоҷӣ навор сабт карда ба ютуб мепартом. Чанд бора ман ба сайти президент муроҷиат кардам, лекин ягон хел ҷавоб нест. Ман ноилоҷ ҳамин наворҳоро сабт мекунам. Шояд ки ҳамин арзу доди халқ то президент рафта расад. арзи ман чӣ? ба наздики президент омада чанд корхона кушоданд, гӯё чанд одамонро бо кор таъмин карданд, лекин ин ҳамаш намоиш. барои он ки ман қариб 2 сол мешавад ки корхона доштам, одамонро бо кор таъмин мекардам, лекин корхонаое ки ба хешу табори президент тааллуқ дорад, ба гардани ҳама соҳибкорҳо пул бор карданд. вақте ки ман намеспурам, гуфтам ба ман фаъолият кардан намемонанд. ин ҳама бохабар. ман ҳозир қариб 2 сол мешавад ки мақомотҳо рӯи рост намемонанд кор кардан. вақте ки ман ба сардори шӯъбаи корҳои дохилӣ рафту муроҷиат карда ҳолати корро фаҳмондам, сардори шӯъба рӯи рост гуфтанд ки вақте ки фароз амр мекунад, дастҳои мо кӯтah, мо ҳеҷ кор карда наметавонем, мо бояд ба амри фароз итоат кунем. рӯи рост ба ман ҳамин гапро гуфтанд. баъд аз ин ман хулоса бурдам ки аллакай ягон кас ҳеҷ ки ин масъала дидан намехоҳад, дида намебарад, ба суди прокуратура арз кардам бефоида. чанд бора ман ба ин ҳолат дучор шудам. масъалаи корхона кушодан, ҷойҳои кори таъмин кардан, ин намоиш гуфтанем ҳамин ки ба наздики маро ҷарима карданд. 20 ноябр буд, 18 президент омада корхона кушоданд, 20 маро ба нозироти андоз ҷиғ зада маро ҷарима карданд ҳисоби андоз насупордагим. дар он ҷо бухгалтери, яъне муҳосиби корхонаи Аркон буд. Аркон ин нав кушода шуда буд, президент худашон омада кушоданд. вай муҳосиб нозироти андоз коргарон он касро ҷарима кардан хостанд. он кас бечора гуфтааст ки охир худотон талаб кардедон ки ҳисоботи иловагӣ партоедон. гуфта аз ҳамон ҳисоб 2 моҳи охир якбора андоз хеле гарон шуду, мо натонистем, боз ваъда додитон ки худотон то охири сол бошад ҳам супурим мешавад. гуфта акун барои чӣ ҷарима мекунедон? гуфта ман барои худам хулоса бурдам ки ин ҳама намоиш барои ҳамон буд ки гӯё дар рӯи коғаз корхона андозҳои калон месупурад, бо одамони зиёд бо кор таъмин. ин ҳамаш барои намоиш буд. 2 рӯз нагузашта, мана 18 агар корхона кушода бошад, 20 аллакай муҳосиба ҷиғ зада ҷарима кардане буданд. маро ҷарима карданд барои он ки корхонаи ман фаъолият намекунад, яъне фаъолият мекунаду онҳоро даромад гирифта наметавонанд. барои он ки вақте ки ман талабаҳоро мехононам, вай талабаҳоро дар Тоҷикистон ягон мақомот қабул намекунад. барои он ки фароз фармудааст ки агар ҳамин корхона донишҷӯ мисол ҳамин корхона тамока бурод, ба ягон дарвоза даромадан мумкин намонитон гуфта. барои он ки ман рӯи рост рафта вақте ки ба сардори шӯъба муроҷиат кардам, гуфтанд ҳамин гапа. акнун коргарои андоз ман талаб мекунам ки ман бояд коргар нишон диҳам, яъне дар корхона коргар кор карда оста, ман андоз супорданам дар кор. инчунин ба ҳукумат даъват карда гуфтанд ки агар ман коргар нишон надиҳам, корхонаро ба рӯйхати корхонаро ба прокуратура ҳамчун корхонаое ки руст мекунад, коргарони худаш руст мекунад, гуфта месупурем, гуфта ба ман огоҳӣ доданд. анакун вақте ки ман коргаро кор кардааст, гуфта ҳамто дар рӯи коғаз андоз мебурад, ҳисобот месупурам. акнун ман боз ҷарима карданд ки ҳамон пулро супур. гуфта вақте ки ман аз коргарои нозироти андоз пурсидам ки охир мана фаъолият кардан намондааст, ман даромада аз куҷо гирему, аз кадом ҳисоб ҳамон андозҳоро супурам, аз кадом ҳисоб ҷаримаро супурам, гуфта пурсам, ва ҳо мегӯянд ки ин
این مسئله خودت حل میکنی، این به ما یگان خیلی دخل ندارد، لیکن باید که پول رو سپاری. برای همین من به پرزیدنت مراجعت کردم، پرسیدم که در همین حالت همین معما من چی خیلی حل کنم. وقتی که من دانشجو همین طلبه ها مکتب ما رو تمام میکنند، همون کارخانه هایی که از آن اویلی پرزیدنت یا اینکه راهبرانش همون از هم اویلی پرزیدنت میباشند، آنها مانعگی میکنند. روی راست به آنها هیچ کی فرموده نمیتوند، حتی مقامات هم با آنها گپ زده نمیتوند. برای همین من حاضر سوال دادنی که من آینده چی کار کنم. همین نوار رو بسیارتر پهن کنیدم تا که تا پرزیدنت رفته رسد، برای که دیگر خیلی من با هر خیلی مراجعت ها تا پرزیدنت همین مسئله رو برده رسانده نتونستم. التماس من همین نوار رو پهن کنیدم. تشکر.